Ассалому алейкум. Ман Тавойбеку Зулфиқор, сокини шаҳри Норак, ба мардуми Қирғизистон муроҷиат кардани ҳастам ки имрӯз мебинем ки дар байни ду давлати барқудрат ки имрӯз сулҳу амният ҳаст, хоҳони он ҳастам ки бигзор ки ҳамин ҷангу ҷидоле ки имрӯз ба байни ду давлати бузург рафта истодааст, ҳамин корро нашавад. Шумо ҳеҷ вақт дода нашавед мардуми Қирғизистон ба гапое ки мисол имрӯз дар байни мо сеюм шахсе медарояд ки ин корро мехоҳад, ҳеҷ вақт фаромӯш накунед ки мардуми тоҷик ҳамавақт мардуми меҳмоннавоз буд, меҳмон қабулкун буд. Мисол имрӯз мо мардуми тоҷик як нангу номуси худро дорем ки ягон порча замини худро ба мардуми бегона намедиҳем. барои ҳамин мо ҳамавақт хоҳони он ҳастем ки ҳамавақт сулҳу ваҳдат ин бойгарии давлат аст. имрӯз бинем ки сарварони давлати мо ҳамавақт кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ҳамавақт сулҳу ваҳдат бошад дар давлат. барои ҳамо ҳеҷ вақт мардуми Қирғизистон дода нашавед ба ин корро. ҳамавақт фикри роҳбарони давлатро кардан дар кор, фикри муносибати онҳоро кардан дар кор ки имрӯз дигар мардум, дигар давлат аз мо ибрат гирад ки чӣ хел мардуми дӯсту миллатпараст ҳастанд.